Намунаи олии инсондӯстӣ ва раиятпарварӣ. Инак, дар доираи тадбирҳои олии башардӯстона ва татбиқи сиёсати самарабахши иҷтимоӣ боз як иқдоми накӯ пеш гирифта шуд. Дар ин замина, бахшида ба иди байналмилалии Наврӯз ва дар асоси принсипи инсондӯстӣ, 20 март фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бахшиши ҷазои шахсоне, ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд, ба тасвиб расид, ки дар асоси он дар маҷмӯъ ҷазои 897 нафар, ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шудаанд, аз адои минбаъдаи ҷазо озод карда шуданд. Ин гуна иқдоми инсонпарварона, ки дар асоси принсипҳои башардӯстӣ, ғамхорӣ ба оила ва кӯдакону наврасон дар арафаи иди байналмилалии Наврӯз амалӣ гардид, маҳбубият ва ғамхории Пешвои миллатро дар ҷомеа бори дигар собит намуда, шодиву фараҳ ва ҳамовозии мардумро ба вуҷуд овард. Ман, Эмомова Фарзона, имрӯз бениҳоят шодам, ки дар ин рӯзи муборак, дар ин рӯзи Наврӯз пайвандони моро озод карданд. Дар арафаи Наврӯз бахшидани гуноҳҳо худаш як оини нек аст ва боиси фараҳмандии мо, пайвандони ҳамаи озодшудагон аст. Иқдомҳои созанда ва амалҳои хайрхоҳонаву башардӯстона, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон чун яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоӣ роҳандозӣ мегардад, пайваста амалӣ шуда, ба саодати башарият нигаронида шудааст. Ин аст, ки имрӯз бо такя ба сиёсати инсонпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз муассисаи ислоҳии 3-4 Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар марҳилаи аввал 22 нафар аз идомаи адои ҷазо озод гардида, бо рӯҳияи болида аз самараи сиёсати башардӯстонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ба хонаҳои худ баргаштанд. Ман, Ҳусейнов Умедҷон Ватаншоевич, аввало миннатдории худро ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки бо фарорасии иди Наврӯз гуноҳои моро бахшид. Имрӯз мо озод шудем, ба пеши падару модар бармегардем. Дар оянда барои ободии кишвар саҳми худро гузорем. Сарвари давлат ғамхор аст, адолатпарвар аст. Инсондӯстии сарвари давлат буд, ки гуноҳои моро бахшиданд. Ман, Ахмед Торик Гулмадович, мо миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонем, ки дар ҷашни Наврӯзи оламафрӯз, ки моро бахши гуноҳ буд бахшида, мо имрӯз озод ҳастем, пеши аҳли оила, зану фарзандомон мерем. Ман, Давлатзода Суҳайлӣ, дар ин рӯзи Наврӯз мо хурсандем, ки ба озодӣ рухсат мешавем, ба пеши падару модар, хеш табор бармегардем. Дар оянда мо кӯшиш мекунем, ки ба ҳамин корҳои ношоиста даст назанем ва тавонем, ки дар ободии давлати худамон саҳми худро гузорем. Ҳамин бахшидани гуноҳони мо бозгӯи он аст, ки ҷаноби олӣ шахси инсондӯсту ғамхор мебошад. Бояд гуфт, ки фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бахшиши ҷазои шахсоне, ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд, нисбат ба маҳкумшудагоне татбиқ мегардад, ки барои содир намудани ҷиноятҳои начандон вазнин, дараҷаи миёна ва вазнин маҳкум шуданд. Афв ё худ бахшиши ҷазои шахсоне, ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд, бо принсипи инсондӯстӣ асос ёфтааст. Чунин ташаббус дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо санадҳои хос ҷорӣ гардида, ба муносибати ҷашнҳои давлатӣ ва идҳои миллӣ роҳандозӣ мегардад, ки аз сиёсат ва иқдомҳои инсонпарваронаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манша мегирад. Бояд гуфт, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон муносибатҳои муҳими ҷамъиятӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ, таҳкими рукунҳои муҳими давлатдорӣ, худшиносӣ ва ифтихор аз дастовардҳои соҳибистиқлоливу озодӣ дар асоси санади асосии кишвар, Конститутсия, таҳким ёфта, самараи низоми судманди давлатдорӣ унвон мегардад. Дар ин замина бо такя ба сиёсати самарабахши иҷтимоӣ саодати миллат ва кафолати рушду тараққиёти давлат, аз ҷумла суботу амният ва ягонагӣ таъмин карда мешавад. Яке аз суннатҳои муҳими наврӯзӣ ин бахшидани гуноҳҳост. Бо таваҷҷӯҳ ба ин ва дар асоси принсипи инсондӯстӣ, 20 марти соли 2025 фармони Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи бахшидани маҳкумшудагоне, ки муҳлати ҷазоро имрӯзҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ мегузаронанд, ба имзо расид ва имрӯз теъдоде аз онҳо ба озодӣ баромаданд. Ин иқдом, ки дар асоси моддаи 69 Конститутсия ва бо такя ба принсипҳои инсондӯстӣ амалӣ шудааст, барои 897 нафар имкони нав фароҳам оварда, умеди бозгашт ба зиндагии солим ва созандаро дар қалби онҳо бедор месозад. Дар муассисаи тарбиявӣ рақами сеи Сарраёсати ислоҳи ҷазои ҷиноятӣ, ки асосан наврасону ҷавонон аз синни 14 то 18 сола адои ҷазо мекунанд, 27 нафар имкони ба озодӣ баромаданро ба даст оварданд. Дар ин рӯз падару модарон, хешу наздикони маҳкумшудагон барои истиқболи фарзандони хеш омада буданд ва аз иқдоми шоистаи роҳбарияти олии кишвар изҳори миннатдорӣ карданд. Ман, Қандакова Лутфия, бачам Шаҳромҷони Абдулмаҷид. Ман аз ҷаноби олӣ миннатдорам, ҳазор раҳмат, фарзандои моро озод кард. Ман Хоҷаев Сомон миннатдории худма ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам. Ҳазор бор раҳмат, даи наврӯзӣ, дар фасли баҳор дили моро хирсанд кардан, дили модароро хирсанд кардан. Аз ҷавонои имрӯза дархост мекунем, хоҳиш мекунем, ки ҳамин дигар ба роҳҳои хато нараванд, роҳҳои хаторо пеша накунанд, гапҳои падару модароро гӯш кунану дар хизмати ватану миллати хеш бошанд. Иқдоми бахшиши ҷазо танҳо як амали инсондӯстона нест, балки як қарори хиратмандонаи сиёсӣ низ мебошад, зеро ба озод шудани маҳкумшудагон имконият фароҳам меояд, ки онҳо ба оилаҳои худ баргарданд, дар ҳаёти ҷамъиятӣ фаъолона иштирок намоянд ва дар ободии ватан саҳм гузоранд. Ман маҳкумшудаи ноболиғ Иргашев Ҷавоҳир аз вилояти Суғд, ноҳияи Ашт. Аввалан миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем, ки ҳамаи моро ба пеши падару модарамон ба озодӣ мебарорад. Ман ба ҳамсолони худ гуфтаниам, ки ба корҳои ношоиста даст назананд. Лаҳзаи бино шудани нафароне, ки имрӯз озодӣ барояшон муяссар гардид, хеле пурэҳсос буд. Падару модарон бо хурсандии зиёд онҳоро истиқбол гирифтанд. Умедворем, нафароне, ки имрӯз мавриди бахшиши гуноҳашон аз ҷониби сарвари давлат қарор гирифтанд, дар идомаи рӯзгори хеш бо дарки масъулият амал карда, зиндагии шоистаро интихоб мекунанд. Муҳимтарин суннати Наврӯз, ки бахшиши гуноҳ аст, дар асоси принсипи башардӯстӣ ва раиятпарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иҷро шуд. Аз 200 нафари дар рӯзи аввал ба озодӣ баромада, 96 нафарашон маҳбусони муассисаи ислоҳии 3-6 низоми умумӣ дар ноҳияи Ёвон мебошанд. Ман аз пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сидқан миннатдорам, ки мо ҷавононро имрӯз озод гардониданд. Мо кӯшиш менамоем, ки дигар ба ин хатогӣ роҳ надиҳам ва ба ин ватани зебо ва рӯстаи худ хизмат кунам. Тавассути татбиқи иқдомҳои инсондӯстона ва ғамхориҳои пайваста аз нахустин солҳои соҳибистиқлолӣ то ба қабули санади навбатӣ аз муассисаҳои сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ нисбат ба 102671 нафар авф ё санади бахшиши ҷазо татбиқ гардидааст, ки аз инҳо 58233 нафар аз адои ҷазои ҷиноятӣ озод карда шудаанд. Озодӣ неъмати бисёр бузург аст. Барои ҳамин ба қадри неъмати озодӣ расидан дар кор аст. Мо хушҳолем, ки моро озод кардан, миннатдорӣ мекунем, кӯшиш мекунем дигар ҳамин корҳо нашаванд. Хулоса баровардам, ки ба зиндагии нав шурӯъ кунам, дигар ба гуноҳ даст назанам ва зиндагии худро пеш барам. Дар рӯзи аввали татбиқи фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бахшиши ҷазои шахсоне, ки ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд, 96 нафар маҳбус аз муассисаи ислоҳии 3-6 шаҳди озодӣ чашиданд. Эҳсосот хурсандӣ омадагӣ, хурсандӣ чӣ гуфта наметонем. Ҳамин дунё тинҷӣ бош, оромӣ бош, ҳамин фарзандои мо хизмати халқ ватан накунану фақат соябони давлат бошанд. Амалисозии санади бахшиши ҷазо хусусияти давравӣ дошта, озод намудани маҳбусон аз дигар муассисаҳои ислоҳӣ марҳила ба марҳила сурат мегирад. Ташаббуси навбатие, ки аз ҷониби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи даст гирифта шуд, камназир буда, нишонаи фазилатҳои неки инсониву ифодаи принсипи гуманистӣ мебошад. Ислоҳ шудем, ин дар мо як дарс буд. Аз ҳабс озод гардидани 897 нафар маҳкум гардида бахшида ба Наврӯзи байналмилалӣ идомаи иқдомҳои башардӯстонаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда, ин иқдом барои онҳое, ки дар зиндагӣ ба хатогӣ роҳ доданд, имконияти нодирро барои баргаштан ба оилаву ҷомеа фароҳам сохт. Ба ин васила як рукн ва ё арзиши дигари ҷашни бостонии Наврӯз бахшидани гуноҳ ба ҷо оварда шуд. Аз муассисаи ислоҳии 3-8 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Норак, ки дар ин ҷо занон адои ҷазо мекунанд, 53 нафар маҳбусон бахшида шуданд. Модар ва зани тоҷик набояд дар муассисаи ислоҳӣ бошад ва паси панҷара адои ҷазо намояд. Ҷои модар ва зани тоҷик дар байни аҳли фарзандон ва аҳли оила аст ва онҳо вазифаи инсонии худро баҳри тарбияи насли наврас бояд равона гардонд. Дуруст аст, ки бахшиши гуноҳ аз хислатҳои ҳамидаи инсонӣ ба шумор рафта, аз кас масъулияти баландро талаб менамояд. Қобил ба зикр аст, ки иқдоми наврӯзии роҳбари давлат боиси озодии садҳо нафар маҳбусон ва сарҷамъии оилаҳо гардида, дар тинати ҳар яки онҳо шӯълаи умедро ба ояндаи дурахшон ва зиндагии шоиста талқин намуд. Мо як қисм аз занони имрӯз озодшуда бо шарофати пешвои миллат бахшида шудем, миннатдории худамонро баён менамоем. Моро озод кардааст, мо ятимои моро бемодар намондааст. Мо беҳад миннатдорем. Умедвор будем, ки мо озод мешем дар ин ватани Тоҷикистони ободи зебо. Мо барое ки сардори меҳрубон, падари меҳрубон дорем, ҷаноби олӣ, беҳад миннатдорем. Мо занҳоро озод карданд ва мо аз кардаҳои худ хеле пушаймон ҳастем ва мехоҳем, ки оянда ба давлати худ хизмат кунем ва дар ин корҳо дигар даст назанем. Иқдоми авф ва ё бахшиши гуноҳ дар замони соҳибистиқлолии мамлакат аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар бори аввал набуда, то ин муддат чандин маротиба рӯи даст гирифта шуд, ки боиси иттиҳодию сарҷамӣ ва хушбахтии оилаҳо гардидааст. Тадбири наврӯзии бахшиши хатокорон идомаи ғамхориҳои башардӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда, дар асоси принсипҳои башардӯстӣ ғамхорӣ ба оила ва кӯдакону наврасон сурат гирифт.